салом дӯстон, умедворем ки ҳамагӣ хуб ҳастед. ҷои бароҳат барои истироҳат пайдо кунед ки ба зудӣ бароятон беҳтарин хабарҳои футболиро пешкаш мекунем. дар пеш бозии таърихӣ аст ва мо як видеои дигар дар бораи рақиби эҳтимолии тими футболи Тоҷикистон омода мекунем. лайк қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Англия баъди паузаи кӯтоҳ бармегардад ва дарҳол тоб рақобат байни Ливерпул ва Челси моро интизор аст. баъди оне ки клуб қарори рафтан аз дастаи Мерсайдиро баровард, шогирдони ӯ бояд кӯшиш намоянд ки қаҳрамони Англия шаванд. оё шогирдони Почетино метавонанд аз лидери чемпионат хол ба даст оранд? тамошои рақобатро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. баъди оне ки Иван Ракитич чун як сарбози содиқи Севилия ва як замон нафари бевафои Барса роҳ самти кишвари Саудиён пеш гирифт ва ба Ал-Шабоб пайваст, як нафари дигари шинохтаам ба ин тим меравад. ин ҳам дарвозабони маъруфи испанӣ Давид де Хея аст ки баъди 11 соли ҳаёти Архила дар Манчестер Юнайтед тобистони қаблӣ яке сливат шуду дигар кор наёфт. ба қавли расонаҳои ҷаҳонӣ де Хея ба Арабистони Саудӣ меравад. бошгоҳ аллакай корҳои гузаришии Иван Ракитичро дуруст карда барои даъвати дарвозабони испанӣ даводав дорад. дар сафи Ал-Шабоб собиқ мадридии дигар аз Белгия Яник Феррере Караско бозӣ мекунад. ин ҳам барои бунёди лагери калонтари испанӣ ва бунёди хаймаи лотинӣ дар биёбонҳои Саудӣ кӯмак мекунад. Давид де Хея аз тобистони ису дар майдони футбол набуд ва ӯ ҳам яке аз қурбониёни маҳорати мураббигии Эрик тен Хаг мебошад. лекин худи дарвозабон ҳам футболро аз пулу мол боло намедонистааст ки дар ягон дастаи дигари Аврупо фаъолияташро идома диҳад. де Хея аз ҳама маоши калонро дар Манчестер дошт ва нахост ки бо маблағи камтар дар дастаи дигар бозӣ кунад. ба маҳорати ӯ мо гап надорем ва умед мебандем ки дар футболи Осиё ҳам медурахшад. Ал-Шабоб агар машғули шикори испаниҳо дар бозор аст, Ал-Ҳилол ва Ал-Наср баҳри тайёр кардани шаҳрнома бо қаҳрамони ҷаҳон 2018 даст ба гиребонанд. ин ду тими аллакай соҳибноми Саудӣ бо Бетис гуфтугӯ доранд то ҳамлавари арабитабори фаронсавӣ Набил Фекиро ба даст оранд. гуфта мешавад ки ҳар дуи дастҳо бо атрофиёни бозингар мулоқот анҷом дода бо тими испанӣ корро ҳал карданд. 2 кара 2 аст. зеро чӣ тавре мегӯянд, пул бошад дар ҷангал шурбо. нархи гузариши Фекири фақир наздики 20 миллион евроро ташкил медиҳад. арабҳо баъди гурезогурези Хендерсон дигар ибрат гирифтанду аз ин пас ба аврупоиёни арабтабор ва ба худашон наздик такя мекунанд. зеро агар бозингарони нозукҳои аз Испанияву Англия ба кишвари иқлимаш тафсон оварда шаванд, дар баробари пули зиёд боз як қатор нозу нузашонро бардоштан лозим. дар Барса бошад хави то ҳол нарафта шумораи мерафтагиҳо аз тим зиёд мешаванд. гап сари сарбозони содиқи хави меравад ки баъди рафтанаш ба ҳеҷ кас дар кор ҳам нестанд. яке аз онҳо Сержи Роберто мебошад ки тобистон маҷбур ба бозор барояд. ба гуфти сомонаи AS, Роберто тобистон аз Барса меравад, зеро агар хави меистод ӯ мумкин як соли дигар бозӣ мекард. тақдири истодани бозингари испании 31-соларо хави ба як соли дигар тамдид карда буд, вале бо рафтанаш кулли нақшаҳо ҷазир мешаванд. маънои гап ин ки Барселона қарор кард баъди рафтани хави бо бозингар шаҳрномаро тамдид накунад. шаҳрномаи ӯ бошад то охири моҳи июни соли 2024 муҳлат дорад. Серхи Роберто аслан дастпарвари Барселона буда, мавсими 2023-24 3 гол, 1 партофти голӣ дар 14 бозӣ ба номаш сабт кардааст. хулосаи гап, Роберто бояд аз рафтанаш сахт хафа нашавад, зеро солҳои ахир дар Барса на аз осмон ситора овардаасту на ягон кӯҳеро чапа кардааст. рангинтарин шоу барномаи футболӣ дар Арабистон дастаи Неймар ва Мессии дастон нишон доданд. ташаккур ба тимҳои Ал-Ҳилолу Интер Майами ки кулли маҳорати тӯбронӣ ва муҳаббат нисбати варзиши рақами аввалро ба ҳамагон нишон доданд. ҳарчанд ки ин рақобат статуси рафиқона ҳам дошт, вале ин муҳим набуд. муҳимтар аз ин будани Мессию дӯстонаш аз як сангар ва аз сангари дигар Митровичи то ҳол ташна аз гол ва Малкоми аз яхҳои Зенит обшуда буд. агар ба умқи бозӣ бингарем, нахуст саудиён дар 3 дақиқа дубл кардан ва то дақиқаи 20 тамоман пешқадам буданд, вале дар идома Суарес ки буданашро нишон доду аз аввалин голаш дар Интери амрикоиён истиқбол гирифт.
месси афсункор бошад тавонист ки дар 2 дақиқа як ҷамъи як аз математика намояд, яъне ба забони футболӣ ин як голу як асист аст. Вале ҳарчанд амрикоиёни Бекхем бо сарварии месси то ба охир сина сипар карданд, саудиён дар замини хеш зур баромаданд. худи он Малкоми гуфтагӣ ахиран нуқтаи ниҳоӣ ба бозӣ гузошт ва пирӯзии Ал-Ҳилолро таъмин сохт. умуман 7 голи хотирмон дар иҷрои ҳардуи дастҳо шоуи ҳақиқӣ дар Осиё шуд ва бе ягон дудилагӣ метавон гуфт ки бозии месси зидди дастаи криш аз ин дида зуртар хоҳад буд. хушхабари бузург пеш аз бозӣ байни Интер Майами ва Ал-Наср он аст ки ҳарчанд чиниҳо ҳақоратҳои модели нав ҳам кунанд, вале Роналдо аз ҷароҳат соз шудаасту метавонад муқобили Месси бори дигар дӯстона бозӣ намояд. бори ахирин ин ду ситораи дурахшони футболи муосир 20 январи соли 2023 бозӣ карданд ки он замон ҳам гол зиёд шуд ва ҳам дастаи Месси 5-4 пирӯз гардид. он рақобатам аз шоу беш набуд, вале диққати кулли дунёро сӯи хеш кашид. ин дафъам ин ду шахсият албатта ба ҳам меоянд. рақси охирини ду ситораи асосии сайёра барои касе бефарқ нахоҳад буд. он замон агар тими он вақтаи Месси аз ситора пур буд, ин маврид бошад Интер Майами ба истиснои Суарезу ду ҳамдастаи собиқи ӯ кам чеҳраҳои шинос надорад. вале дар сафи Ал-Наср дар бари Роналдо аз сари Леопорд сар карда нафарони шинохта зиёданд. яке аз онҳо албатта Мане аст ки на дар саховатмандии молӣ дар ватан худро қафо мекашаду на дар ассист анҷомдиҳӣ хун надорад. ҳамчунин Брозовичи хорватиям ними дунёи футболи аврупоиро як замон чарида гашта. хулас ин дафъа Ал-Наср ба хаёлам аз тими феълии Месси дида пурқувваттар аст, вале ки медонад мумкин Суарез вори одамон пеши Месси ба нерӯи Бетмену Супермен бозӣ мекунанд. худи бозӣ бошад 1 феврал соати 23:00 ба вақти душанбе дар Kingdom Arena доир мешавад ва аз ҳозир мухлисони ашадии пулдори футболӣ гирди варзишгоҳро ба хаёлам хайма заданд. ба ҳамин тамом бори дарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнаш дарро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.